салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуб. бародарон, рақамое ки дар рӯи экран мебинем барои гузаштани сарҳади Қазоқистон рақамоша мондагиам. занг бизанед, Раҳим ва Собир шуморо соҳ саломат ба манзилатон бурда оварда мерасонад. бародарон, меравем барои як мавзӯи муҳим гап мезанам. пеш аз наворо сар кардан якта лайк ва дар канал обуна шавен. ва чӣ гуфтанем, ҳамин нафароне ки дар каналотон чӣ мемонед, мошин аварид кадай, мошин задай, одама задай, ғалтона, ҳамин наворора аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин наворора дар видеоатон намонед. илтимос, и дар масалан дар саломати мардуми мо зарар дора, яъне як кас дилаш намебардора тамошо кунад, яке ай пеш чашмш меборад, дилаш сария мешавад. яъне чизое ки авари, чизое ки даҳшатнокай ба ютуб дар мардум нишон додан дар кор нестай. хай ҳамин мошин зад, ҳама медона ки ҳамин мошин зад, пачақ мешава, мешкана, масалан пои одам мешкана, одам гузашта мешава, мемура, ранид мешава, ҳар хел намуда ҳамира ҳама медона. шумо на ки бояд ки нишон битен ки оҳ мерседес дар форд задай, ай латок успаридай, ай латок испаридай, ҳамиё чӣ дар курай нишон метен мардуми мода ки ина ҳамин любой кас медона ки масалан мошин зад бизана авард мешава. як кас дилаш намебардора, касали рӯҳӣ мешава, ва ютуба яке ай пеш мебура меҷиха ки мебина ки аваритай. ҳамин коро дар кор нестай. аварид шудай, хай ҳо дар бораш намеранги ма гап зан ки ҳам хеле фалони масалан аварид кадай, ҳо ҳамин қашам ки бифаҳманд агар кофист. ё ки ба фикри мо агар шумо розӣ набошед бинависед фикротона. ман хиёл мекунам ки ҳамин кор дар кор нестай. метавонед ки як видео кунед ки масалан дар хеҷо ҳамихе аварид ка шар нестай ки бири дуруни хуни ва нишон бити мардумда ки на хун. баъд дигимаш ба мо канали хилта зарар дора. рӯзиш мешава ки ютуб мо каналта мегира удалит мекуна барои ҳамин кори аварид. дар ютуб хурӯзҷанг, сагҷанг, аварид ҳамин хеле чизо асос мумкин нестай. рӯзиш мешава ки каналат аягон жалбу принсипи сашпеси айрӯи ҳамин меқафа. канал хилта яъне зарар меёри ба ҷои фоида. барои мо ҳам саломати мардумда зарар дора. барое ки хуну халаф аварид чизи даҳшатнок дар мардум нишон додан дар кор нест. ҳама уже медона, ҳозир асри 21 ҳама медона ки масалан аварид вақти мошин аварид шавад чӣ тари намудай, вақти одама задан чӣ тари, одам шикаст, ягон ҷош пош шикаст, мурд, ҳамаш худаш маълуме ки чӣ мешава. ина ҳама медона. интернет ҳозир васеъ шудагай. аммо шарт нест ки дар канали ютуб бупартоӣ ки мошин задай моторш буромадагиай, одамаш паридагиай, ин ҳамин хеле чизо кадоме дар каналотон дорен, ё удалит кунед ё махамшон кунед. ман ҳамин фикр мекунам ки ҳамин кор нодурустай. агар ба фикри ман мувофиқ бошен, фикротона бинависен ва дар охир як чизро шумо да бифаҳмонам ки анами рақамҳои рӯи экран дидесен, ватсапи моя барои реклама, барои каналҳои ютуб, барои монтаж, монетизация гирон кардан, пули ютуба чӣ хел гирифтан дар кор, ҳамин хеле чизо кадоме масалан ниёзмандай занг бизанед. шумо дар каналҳои ай 500 подписчик то 90 000 подписчикара дорем. короче любой хел каналҳои ютуб дорум дар фурӯш. занг бизанед, канала бигирем, пешравӣ кунед дар сомонаи ютуб. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. то видеои оянда.